лайк мунен, комментария мунен, иншолло ки паҳн мешавад. хоб мерем сари хулоса. бародарҷоно, ҳамин бародармон қатиб падараш бародарам қатиб падарам ба Тоҷикистон ба мошинаш рафтани буданд. Дар тақдир насиб дар шаҳри Қазоқистон бародаро дар аварид фура памехшон мета. Мисоли рӯз дар сари май ин мард дар сари май, фардо рӯзи қиёмат дар сари як одами дига мешавад. Ин рӯз навбати ман буда, пага бо навбати як одами дига. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародарои азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ, ба хотири ҳамин ду бародаре ки дар ин ҳодиса дучор шудагиянд, падар ва писар дар авария дучор шуданд. бародарҷоно, ба хотири Аллоҳ ҳамин навори маро паҳн кунен, падилитса кунен. бародарҷоно, метонен дар каналатон скачат кунен монен, хеле ки маъқултона лайк монен, комментария монен, иншолло ки паҳн мешавад. хоб мерем сари хулоса. бародарҷоно, ҳамин бародармон қатиб падараш меравад дар тарафи граница Қазоқистонда ба авария дучор мешаванд. бародарон аварияда мезананд. айни ҳол падараш беҳад ситуатсия вазмин дааст, состояние вазмин даҳай бародаро дар баленса қарор дорад. писараш аз дунё гузаштагиай. бародарҷоно, просто ба хотири Аллоҳ бародарҷоно, чӣ қадари зуртон мераса, чанд қаре ки зуртон мераса, бародарҷоно, ёрдам кунен, дастгирӣ кунен ки штобиамо мақсад дар личени падараш, мақсад додарша рӯи кан дар кор. шумо же мефаҳмед ку правилна бародарҷоно, барои анқа темболе дар ӯ тараф шудагиай, ӯ тарафа ай ӯ роӣ карданаш бо хела чанд қаре дига мақсад ки ана мезанем. бародарон, о сум бисёр дар кора бародаро. барои анқа бародарҷоно, ба хотири Аллоҳ як ёрдам кунен, дастгирӣ кунен ки шуби ҳамёрак ба Тоҷикистон роӣ кунанд. бародари гузаштагимона ана падараш дар хай может ягон суми личени дар кор шава. бародарон, просто аз шумо хоҳиш мекунам, карта ҳамун худшонай, ҳама ҳамун чизои худшонай. бародарҷоно, метонен занг бизанен, ман номер карта ҳама чизоша мемонам, занг бизанен, аҳволпурсӣ кунен, ана комед ки дар мун наздикиш бошен, занг бизанен. бародарҷоно, бирен ай пеш хабараш бигирен, иншолло ки савоб мегирем. бародарон, боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. худованд ҳаматан нигаҳбон боша. дар амони Аллоҳ бошен. Салому алейкум бародарони аҳли ислом. Ман бародари раҳматӣ гӯша мешавам. Агар кадоме аз барои Аллоҳи бузург мехоҳад кӯмак кунад, ман бародари раднои худшум. аз барои Аллоҳ кадоме чӣ 1 рублай, 2 рублай, 5 рублай, чанд имконияташ зуруш мераса, аз барои Аллоҳ бародароно я ёрдам кунен, илтимос. мисол бародарам дар аз мо аз шаҳри Нижний Тагил, бародарам қатиб падарам ба Тоҷикистон ба мошинаш рафтани буданд. дар тақдир насиб дар шаҳри Қазоқистон бародаро дар аварид фура памехшон мета. бародарам аз дунё мегузарад. падарам хай худо ба шукр состояние вазмин қатъияй, хай созай, саломатай. агар бародаро ягон гапи хато гуфта бошум, баланд гуфта бошум, ягон состояние бародарони аҳли ислом камтар хуб нест. мумкин ягон гапи баландам гав зада бошум ё пастам гав зада бошум. ҳар як кас мард дар сари ҳар як ҷувонмарди худмон ҳастай. мисоли рӯз дар сари май ин мард дар сари май, фардо рӯзи қиёмат дар сари як одами дига мешавад. ин рӯз навбати ман буда, пага бо навбати як одами дигааш мешавад. хай худованд мушкили ҳамамона худованд осон бигардона. соқ саломат ба пеши ватан падару модар бирем. бародарон, агар хоҳиш мекунем, илтимос, чизе мехоҳед аз барои Аллоҳ, ман бисёр талаб намекунам, кадоме чизе чанд қай возможно дорад, аз барои Аллоҳ кӯмак кунен. мисол бародар ман Тоҷикистон роӣ кардам дар корай. дар Қазоқистон ҳозир бародарам дар Моркай мисол пул пурсидесиянд.
ман имконияте надорам. ман агар худам имконият ки медоштам, ман ягон каса мисол намепурсидам, на мегуфтам ки мисол ман имконият надорам, ҳамин чиза возмождум нест. агар имконият медоштам, ман ҳеҷ кара мисол намепурсидам. бародарои аҳли ислом, аз шумо хоҳиш эҳтиромона, агар возможнатон боша, аз барои Аллоҳ чанс меёрдам мекунед, бикунед акаҷоно, илтимос.